алайкум дӯстон, хуш омаден ҳама каса. Чанд рӯз буд ки дар канали мо влог набуд. Имрӯз хостам ки каме ба шумо влог снимат кунам. Мо ҳозир берун биромадем, хостем ки ягон магазин равем. Чанд ва буд ки мо ба берун набаромада будем. хел бинед дарахтон сабз шидиян. Ман чанд ва боз буд ки ба берун набаромада будам, акнун баромадам. мо ҳозир магазин мерем. аввал хостем Сбербанк дароем. Баъд ин гулоя бинен чӣ хел гуло хушрӯ шидиян. ҳавои мо имрӯз гарм буд, яке дамо борон боридагӣ буд. ҳозир ҳаво соз шудай. мо Сбербанк омадем. Даҷа мо ждат кардестем. Шавҳарам ҳозир дуромадан. Хостан пул снимат кунан ай карташон. хулиганӣ кардестед ҳамиҷаям. бинен чӣ хел гули хушрӯ кардай. Олучае ба фикрам. фикс прайс равон. Фикс прайси мо маҳкам шудай. Намедонам барои чӣ ҳамин қадар вақт карантин сахт буд. фикс прайсҳо ҳамаш кушода буданд. имрӯз маҳкам шудай. моя иҷозат додай ки президент иҷозат дод ба фикрам ки фақат берун да гаштан мумкинай, не ки ба перчаткиву маска кати. ба хиёлам барои ҳамин ҳама ҷоя қариб маҳкам кардиянд ки одамо бисёр нагарданд, якҷоя нагарданд. ин хел бошад, мо просто прогулка мекунем да берун. мо ина берун да прогулка кардестем. ҳозир питёршка мерем. ҳавои шумо чӣ хелай? шумо прогулка мекунед, намекунед? дар таи комментария нависед. ман ҳамаи гапҳои шуморо мехонам, ответ метим шумо да. дӯстони азиз, чизе ки шумо да интересоваться мекунад, шумо метавонед дар таи комментарияи ман нависед. ман ба ҳамаи навистагиҳои шумо ҷавоб медиҳам. аз шумо хоҳиш мекунам ки фақат комментариҳои нағз нависед ки ман ҷавоб дода тавонам. ки мебинед ино каршеринганд. иноя вай права дошта бошӣ чанд сол одобрит мекунанд. метавонӣ ки ҳай кунӣ. калиташ да дурун шай. ба телефон приложени иноя ҳуй мекунӣ. иноя ҳай карда метавонӣ. монам ҳай мекардем. иноя шавҳарам доштам права ҳай мекарданд. ҳозир ки карантиноянд, ино да бурдагиянд. нимаш нест, хела бисёр буданд. нимаша дезинфексия мекунанд. баъд аз 31 ки ҳамаш ки кушода шуд, мо метавонем ки инҳоя ҳай кунем. истифода барои мошиноя. мо питёрска да расидем. ҳозир медарвем инҷа. ягон чизи даркория харида, баъд каме дигар да берун прогулка мекунем. бо мо бошед дӯстонам. вакай питёрска омадем. марҳамат тамошо кунед питёршкаи моя.
Ҳамин ки магазин будурам, фақат ҷои детский меём. Ягон кас ранги ман ҳамин хеле бошад. Мебиём тамошо мекунам ягон чи барои кӯдак. Мои птичка буромадем. Гулоя бинем, ранги гулои дар Тоҷикистон ҳаст, ҳамин хеле. мо дар аллакай шаб шудестай. Барои шома 1 соат қариб монд. Намин зданиёе мебинед. Аввал ҷои табак буд. Табак мефурӯхтанд. баъд маҳкам кардиян. ҳозир мегӯянд ки гӯшт мефурӯшанд. Намедонам аку. мо ҳозир ҳам прогулка кардем, ҳам магазин рафтем, харид кардем. акнун ҳозир хона мерем. уже шом шудестай. тайёрӣ дидам дар кора барои шом. мо хона дар расидем. ҳозир медуроем. ман акнун колбаса тайёр кардастам. вақти ман хело кам буд, ман ҳамаша симак накардам. ҳамихел ман ҳамаша тайёр кардам. ҳозир акнун дар даруни оби ҷӯшомадагӣ меандозем ки пазад ин колбасаҳоямон. шумо ҳам метавонед тайёр кунед. ранги колбасаи магазинӣ мешавад. бомазза аст. чиқадр мебинед ҳамихел сурх аст. вақте ки мепазад аз гӯшти мурғ тайёр шудагиай. вақте мепазад ҳамихел сафед аст. ба фикрам ба гӯшти гов ки кунӣ ёки гӯспанд сурх меомадагист. дӯстони азиз, дар инҷо влог ба анҷом мерасад. ба ҳамаи шумо хай. худо нигаҳбонатон бошад. то видеои оянда дар паноҳи худованд бошед. Sen meni quchog'imda to'ldirasың